ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен? Тинҷен ирӯз 14 сентябри соли 2023 рубл камтар боз фаромад. Далер ҳаст мисли ҳар вақта дар хизмати шумо. беҳтарин мошинаро навор кардем баҳри шумо барди азиз. хуб, тамошо кунед, маъқул шавад дар ҳамон соҳибоҳ занг зада рафта харидор кунед. рӯи хотири меҳнатҳои мо лайкоту намонен. чанд қари метонен комментарҳои хуб нависен, ба канал подписатсия кунед бачаҳо азиз, подписатсия. вақте ки мо навори беҳтарин кардем, шумо хабардор мешавед дӯстони азиз. хонаву замини квартира, техника, аппаратур, мошино боша, барои фурӯшу реклама равонаш кунед дар ҳамин WhatsApp мо. иншоалло рекламаш мегирем, шумо да фурӯхта метавонед бачаҳо азиз. дар ҳамун комментариё нависем ба шумо аз кадом маркаи мошин зиёдтар лозимай, мо ҳаракат мекунем ҳамун мошинро кофта ёвем, дар навори баъдина баҳри шумо пешниҳод кунем. мақсади мо ҳамин бародар азиз, аз рӯи комментария мошин пешниҳод кардан, мақсади шумо дастгирӣ кардан мешавад дӯстон азиз. тамошо кунед, навора лайк монен, подписатсия кунед, беҳтарин комментария кунед. эълон аз ҳар мекунем, тамошо кунед. мегзарем ба якум эълони ирӯза. Opel Astra F солаш 1996 қабул кардем. дар Данғара бо нархи 38500 сомонӣ фурӯхта мешавад. солаш 96 дар Данғара, рақамаш 903 19000. барои маълумоти муфассал гирифтан. сӯзишвориш бензин, газ, кузови хечибек, объём моториш 1.6 литр, пробегиш 123456 км мода қайд карданд. коробка механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад, суммон дар кора мега. касоне ки мисол харидори аниқ ҳастанд, ягон сум боз муомила мекунем, савдо дар назди мошин мешавад. илтимос кардан ки беҳуда занг зада нороҳат накунен, ҳолати мошин хубай, беҳтаринай, фасони хушрӯай, краскашам тозаакай. касе мехара муомила ҳам мешавад. маромат кунем бачаҳо, занг зада худтон оидиш маълумота бигирен. ба маълумоти ҳамун нафарҳое расонда мешавад ки эҳтиёҷ ба устуҳои гулзан дорен. ҳамин якҳо 3-4 нафар устуанд, зиёда аз 5-6 сола стажи корӣ доранд, дар ноҳияи восеанд. 17-18 намуд гул мезананд бачаҳо азиз. рақамошам мондем барои тамос гирифтан. агар аз номи канали мо гап занем, шумо да скидка мекунад, кори шуморо бо сифатҳои баланд, бо нархҳои арзон тамом мекунанд. ҳамин хел хонаҳои шуморо гул зада шумо да меспорам бародар азиз. барои маълумоти муфассал занг занен, рақамҳои дастишон ҳам ҳастанд, рақамҳои WhatsApp ҳам ҳастанд, маромат кунед, муроҷиат кунед бачаҳо азиз. 17-18 намуд гул мезананд, хонаҳои шуморо фасон карда шумо да меспорам бачаҳо азиз. ҳамин хел устуҳои гулзан, маромат баҳри шумо пешниҳод кардем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra G солаш 1999 дар спитамент бо нархи 48500 сомонӣ фурӯхта мешавад, ба ҳамин састаянӣ. фасони хушрӯй, беҳадди бад мошина таъриф кардан. мотори 1.6 литр камтар, ки шумо фикр мекунед қиматай не ки ҳолатиш хубай бачаҳо азиз. даруниш тоза, хушрӯ, камрасход, мисол оиди техникиш ягон расход намекунед бачаҳо азиз. фақат бензини газ расход мекунед, тамом. сӯзишвориш бензин, газ, мотори 1.6, пробегиш 1234 км, коробка механика. срочно сум дар кора, ҳамин ҳолат да мегам мефурӯшем бо нархи 48500. солаш 99. касоне ки харидори қызиқ ҳастен, хоб акада занг занед, аз номи каналҳои мо иншоалло шуморо скидка мекунам бачаҳо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Zafira. ҳамун нафарое ки дар ҳамун комментария қайд кардем ки Zafira ба навор гирем, баҳри шумо як дона ёфтем дар Хуҷанд бо нархи 80000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солаш 2006 сол Opel Zafira. объём мотор 1.8 литр, ҳамин хел краскаш. коробка механика, састаяни мошин зурай вагонай мега нав омадагиай. мошин барои ҳай кардан, гаштан понни тайёрай, ягон кориш нестай. хулоса ки дард надора, пробегиш радной, савдо дар пеши мошинай. касе мехара дар ҳамон рақамҳои
926 66 66 59 занг зада оиди мошин бо хитон маълумоти муфассала бигирен. То ҷое ки мода маълумоти кам додан хитон занг зада бипурсем бачавазӣ. мегзарем ба чорум эълони ирӯза. BMW ҳар рӯза навор мекунем. ҳар рӯза дар аму комментариҳо менависанд ки бачаҳо BMW-ра фақат мо навор кунем бояд. ҳаракат мекунем барои шумо биёвем соли 2011 сол. дар душанбе бо нархи 176 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо камтар муомила ҳам дора. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, мотораш 3.5 литр. даруни машина бинем бачаҳо. чӣ хел тозаи хушрой. краскаш ягон ҷои хирошидагӣ надора. трешна мақсад нестай. салон кожа. даруни машин понни ҳама тарафа. понни кнопка. коробка автоматика. BMW F-da 535i X-Drive Европай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. хоб 5 дона камера дора. савдо дар назди мошин беҳуда занг назанед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi соли 1995 дар душанбе бо нархи 11500 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензин, газ, кузов седан, мотор 1.6 литр, коробка механика. хоб маълумоташа мехонем. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мотор соз, хадавои соз, хоб коробка соз, рулавои 100%, магнитофонош хушрӯ мехона, 4 трезаи мисол 100% дора. хулоса мошин ҳар рӯз дар раҳ мегарда. пусидагӣ, задагӣ, варидкардагӣ надора. хоб масъалаи чашкош вапшета варид надора. бардор азиз, ҳамин қадр маълумот мода нависта равон кардан. 11500 сомонӣ фурӯхта мешавад дар душанбе. сӯзишвориш бензин, газ, Daewoo Nexi маромад. бардоре ки аз тиктоки инстаграмро тамошо мекунен, лайкотона монен дастгирӣ кунен, беҳтарин коро мешавад. мошини фурӯшии навбатӣ. Mercedes-Benz V201 соли 1991. дӯстон азиз, инам дар хуҷанд қарор дора бо нархи 14000 сомонӣ. хоб Mercedes 201 бардор азиз, дар хуҷанд 14000 сомонӣ. оиди маълумоти муфассал бачаҳо азиз худотон занг зада бипурсен. мисол мода маълумота кам расондан. хоб гуфтанд ки тариқи телефон суҳбат мекунем, срочно фурӯхта мешавад. мотор 1.8, коробка механика, сӯзишвориш гази холӣ, 14000 дар хуҷанд. хоб кузов седан, Mercedes-Benz V201. ҳамон нафарое ки хоҳиши харидории Мерседесро дорен, ҳамин рақамҳои 929 0044 24 занг зада хитон бо оиди мошин маълумоти муфассала бигиред. Toyota Camry соли 2011 сол дар душанбе бо нархи 130000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, мотор 2.5 литр, 12345 пробегаш ҳамқа километр нависагай. коробка автоматика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. навай американкай нозада. ду калид дора. кондитсионер ях, хадавои тӯбча, бо муомила дора. балонош 100%. даруни мошин понни тозаи хушрӯ, берунишам хушрӯай. хоб ҳамин состояние хитон бо даромо экранотон дидесем бача азиз. чӣ хеле мошин мултирул. хоб салони қафошам масъалааш бад нестай, понни тоза ки хушрӯай. оиди маълумоти муфассал гуфтан занг зада бипурсем. бо соли 2011 сол дар душанбе. лайкотона монен, чанд қа метонен навора паҳн кунен, комментарияи беҳтарин аз ин хотири меҳнатои мо. мошини фурӯшии навбатӣ бародар азиз, Nissan Safiro қабул кардем ки соли 1996. ҳамин состояние. хоб суръатҳоро камтар равон кардан мода. сӯзишвориш бензин, газ, 22500 сомонӣ фурӯхта мешавад дар душанбе. рақамоша мондем баҳри шумо оиди маълумоти муфассал дӯстон азиз. кузов седан, мотор 2.0 литр, 160000 километр пробег, коробка автоматика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мотор, коробка хадавой созай, ду балони нав, гази евро 4, хоб аптечка, задни камера, экран, аккумулятор нав, документ дора.
то 07/2024 ҳастай документош. Короче, мошин состоянияш хубе, беҳуда занг назанен. Бо муомила ҳам дорам. хитон занг зада бо оиди мошин маълумот гирин. мошини фурӯшии навбатӣ дай бо лассети қабул кардем. ҳамон нафарое ки дар ҳамон комментария хостен баришмоне мондем бо. хоб дар Данғара бо нархи 30,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошин фақат такси задагай таҳти рақами 3333 дар Душанбе. айни ҳол дар Данғара қарор дорад. 24 бензин, газ, кузов седан, мотор 1.6, коробка автоматика. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. мотор, коробка 100%, балоно нав, сентрзамок, электропакет, салоно тоза, ҳуҷҷатҳои солона тамом шудагай. хулас мошин хубай мегири. хоб кор да мебарои я документ мекунем тамом. харидори аниқ бо муомила мекунем. беҳуда занг назанем, срочно мошин фурӯхта мешавад. ҳамаи состоянида 30,000 сомонӣ дар Данғара барди азиз. ҳамин навбарои мо шумо да маъқул ҳаст нест? ягон камбудӣ бошад дӯстон азиз, дар ҳамон комментариё нависен. навбарои мо беҳтарин боша, беҳтарин нависен. маъқул набоша, нависен. бародаро ҳам хел камбудӣ дорем шумо. мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон азиз, Volkswagen қабул кардем. солаш 2007 72,000 сомонӣ фурӯхта мешавад дар Хуҷанди Бостонӣ. 34 дизел, кузов минивен, мотор Д, пробегаш камтар мошин мисол гаштагия мега хела. коробка автоматика, мошин 100%. харидор аниқ телефон кунен, бо муомила мекунем тавассути телефона. худотон занг занен. ҳамин состояние 72,000 сомонӣ фурӯхта мешавад бача азиз. оиди мошин маълумоти муфассал рақамо 926 4 5 4 1 2 занг зада пирсем бо. боқӣ дар амони худо бошем бача азиз. касоне ки лайкора намонден, комментария беҳтарин нанавистен, навора стоп кунен, беҳтарин комментария хуб нависен. имкон боша навора паҳн кунем, бачаҳо мошинашон ба зудӣ бифурӯшанд. лайкора амонем. боқӣ дар амони худо бошен то пага. худованд ҳамаатон нигаҳбон бошад дӯстон азиз.